Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародарон. Ина бародаро, ин ягон ҷойи хеле маймунбозӣ нест. Агар бародар муъмину мусулмон боше не ҳоли тоҷика бӣ. Ина диди ҳоли тоҷика дар рӯи мусор ховае. Ина ҷангал даҳан ҷангал. Ина бовар наменӣ. Ина бародаро, ина ҷангал даҳан дидем. Ина мусор, ина инҷа мусорка ҳа. Мусорка омада ина. Дидем ина бародаро. И ягон ҷои чизаш нест ина. Ина 8 нафарем. Мусор. Инҷа мусорка ҳа. Ина ягон ҷои чизаш нест. Инҷа на мазоқ кунӣ, на усал кунӣ. Ина ягон гап дорӣ бародар? бародаро ягон тадоша ёрдам кунед. Охи мо дар ин мусор ховем. Чикор кунем дар инҷа? Бепул бечи гишнагӣ як шидем. Ина мардан тай гуфти гапо шортӣ кем силансӣ. бовар мене. Ина яҷо хай кор кам тама ум меёфта. имрӯз рӯзӣ омадан гуфтам 4 тун мене. Ака? Эй, ҳазра. ягон чӣ гуфтанӣ дорӣ? сиёнка кайсӣ? Не ишка нест. биё ма гав мезанӣ? гав зад ягон дархост дорӣ гав зад. ҳамин рӯз дуруст дар як ҷо квартира мешидем, пула надодем, задан сирмон када инами ҷангал дирим бусурка. Ҷангал ҳам нест, афтоб омада. ин бусуркада ховем монашо бара ҳамҷа пули квартира надодем, ҷазира ҳамҷа ховем. гишнаву ташна як аст, ба дод мо намераса. чикор кунем намедонем, ба ки овостем намедонем, ҳеҷ кас ба доди мо намераса. ина дар ҳамҷа ховем. ина бу каждумо газдиян ҳама чи бовар ки даст пас ҳама чи ҷазир шида. баъд конечно моро касал намешем. инами ҷангал да ховем, ба худо ҳеҷ ка ба дод мо намераса. хемехна шӯхӣ рӯз дуруз ин борон мебура шаб борид ина надири килонка хоб будем. ина ози ҳафтум мекунем хоб мешад бо шаб хоб меравад. аҳволи бад монда як кас ба доди мо нараса. ака чанд солаи? худо ва шукр 30 сола соҳиби 2 фарзанд. акай сумроӣ кардагӣ нести хуно? я 7 муши сумроӣ накардам тоҷикистон. пул нест. чанд қароӣ кардӣ омадагит? омадагим 4000 рисӣ рӯӣ кардам тамом дига ҳеҷ сум надорам. куҷои кор кардам пул надодам, задан сирм кардам. худо ҳидоятшон кунад. тамом. ҳоҷӣ чӣ гуфтанӣ нестӣ? ёрдам кунед ки мо ба ин ҷангал азоб нашавем. хайна бародаро, бо чӣ бигем тунохи дига гап ҳам несте. дига и зиқиву и чӣ хай ҳами худоро зурат дорем. ҳаминанде раҳ рамӯи шаб пиёда мерем. пиёда ҳами границаро бифаҳмем, мо пиёда мерем. ҳоли мехӯрем. ҳам мардак бовар намене нигаҳ кунед ки мо нуна чихелӣ мене мехӯрем. ина оз мерам нушунтун метунам. дидем қоқ менем дар сковорка мехӯрем. ягон ҷои хеле на приколе на ягон чӣ. ҳам мардак ҷугӣ мегӯяд биё фол бинам як хелта бовар менем ҷугира. бародари ислома бовар намена. иш ба иш баҳс мена. ай баҳс да бигӣ 100 рубла хайр ки бо ҳами рӯзаш мешавад ки бо як ҳазда ти хайр расчод мешавад. ҳеҷ ягон ҷои чизаш нестай бародаро. инами ман бихӯрам, уш бихӯра, дигариш бихӯра. кӣ бихӯра? хай бародаро кадуме чӣ чиз мумкунем. ина як бародари дига. ина визо мекашанд. хай гудака ҷо мефаҳма ҳаёт чия рӯз чия. мераванд дизӣ менанд
اینه می اوجا میوین نمیجا میشینه میخریم روز هم الاسپیدا دیزدن وردن ها بالونوشا فروختن چی یک کس خریده خیلی همجا پاختن اینه خیلی برادر نمیجا دمه بگاه میشه طوری میشه نیم شلونکای و تنگ منه میشنیم نمیجا گیرده که هر یک کس نمیدونیم چی چکو کنیم بالونوشا خچنه هی توکلتون با خدا